ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиё хубай саршавии бозори Корвон даем тамошобино. Ина нигоҳ кунед, баъд аз парковка ҳозир шумо нишон метем як нуқтаи савдоро тавсия метем. Ҳамаи чӣ доранд, бовар кунед, чудатоварои фасон доранд, шкафҳои латтагӣ, ина бисёриё мепурсанд, парфюмерия, тамоми намуди бижутерия. Дидена баъд аз парковка анами дуюм бино экскалатор кати поён мефуроянд рӯ ба рӯи нами магазини мошинае марамат. Ҳамаи чӣ ҳаст бо нархҳои арзон. Оптовиам доранд, донаям доранд, доставка ҳаст. ва духтарако нигоҳ кунед, ман шумода чӣ ёфтам. Анами намуд подставкаро ҳам хам мепурсидан. Марҳамат беҳад хушрӯ як нуқтаи савдо да омадагиай 120 сомон доставка доранд. Диден и барои попушимона кай бо худаш немхе чӣ дора, чӣ хол дора. Беҳад хушрӯ 120 сомон калони астае ки нигоҳ кунед. Аҷоибот марҳамат касседа дар корай. Духтарако бинависен дарава как доставкатон мекунанд. Ё ки биёен бозори Корвон, парковка саршавии бозори Корвон, подвал лесницаи экскалатор кати мефуроянд. Духтаро як магазин мешавада. Хулоса 120 сомон ҳамагӣ. Ира бинен духтаро и пуфика бинен чихо хушрӯ да як наборш дута дорад, на беҳад хушрӯ. На айрӯи сураташ нишон дидем, ҳамаи цветош ҳаст. Нигоҳ кунед, ха хушрӯ диваншам будай. Диден нархаш 200 сомон бовар мекунед. Ина чудатоварои фасонтон ёфтагием касседа дар корай 200 сомон. Доставка низ доранд. Бозори Корвон тарафи тило бозор мешавад. Саршавии бозори Корвон ай парковка духтаро. Ина биёен анами парковкара подвалаш экскалатор кати як мефуроянд, як магазин мешава. Ҳамаи чӣ меёбен. Чудатовар бисёр доранд. Бовар кунед, беҳад барошон хушрӯ духтарако. Биёен бо аз наздик бинен. Духтарако нигоҳ кунед, ман шумода чӣ ёфтам. Ҳам хушрӯ шкафҳоро диден. Ана ҳастай ко ҳози биромадагиай ҳама мепурса чӣ холош кати аҷоибот будай, бақувват будай. Ҳамагӣ 220 сомон ҳам калонае ки шумо нависен бо расмоша мепартоянд, мефаҳмонандтона. Аҷоиб хушрӯ ҳамагӣ духтаро 220 сомон. Бозори Корвон тарафи тило бозор да инами саршавии бозори Корвон парковка духтаро экскалатор кати мефуроянд, як магазин мешава, подвал як магазин. Ма рақамашона мемонам, доставка доранд. Агар ҷошона намеёбен ё ки мисол духтарако доставка мехоҳанд, муроҷиат кунед, дарава как доставкатон мекунанд. Ина хеле подставка барои обуфам доранд. Ира ма ҷудогона навор кардам, марамат кардамш дар корай. Хеле чудатовар бисёр буда иҷада. Ҳама намудуш бо нархҳои дастрас. Намхе термосумка ёфтамтона духтарако ҳам хушрӯ буда сифаташ ки на марҳамат касседа дар корай 70 сомон. И мисол ҳам метонен ки хӯрока иҷа гарма как нигоҳ дора, ҳам мешава ки оби хунука хунук нигоҳ дорам, ҳатто морожнику дигару дигар чи ҳамаи чиз дар ин нигоҳ дошта мешава. Ҳароратам мутаъддил нигоҳ медора. Хулоса 75 сомон. 70 сомон. 70 сомон марамат касседа дар корай. Я цвет дора? Чанд расветка дора марамат. Ина пикнико да хушрӯ, беҳад хушрӯ духтарако доставка доранд. Ҳамагӣ 70 сомон. Хоҳен дархост кунед, доставкатон мекунанд. Хоҳен биёен аз наздик бинен, дай хеле чудатовари ё бисёр доштанд. Ҳамаи чӣ ёфт мешава. Бозори Корвон тарафи тило бозор дай саршавии бозори Корвон парковка духтаро экскалатор кати подвал мефуроянд, як магазин назди ами экскалатор даям. Духтарако ба осонӣ тамоми намуди нами чудатоварро бо нархи арзон аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. Сушилкои фасони хушрӯ духтарако 100 чансма сушилка. Акция рафтеста ё? Фен сушилка нархшон 70 сомон штаги. Ина моделош чансмия? Ҳамаша 70 сомон. Марама духтарако касседа дар корай ҳатман биёен 70 сомон. Ё ки дархост кунед, доставкатон мекунанд. Баъд ана и подставкора ку бисёр мепурсанд. И подставко чансма? 130 сомон калонуш духтарако барои ина духигири пеши оинада. Ина бо 70 сума доранд, 80 сума доранд. Ана хел ва ё шкатулко доранд. И 50 сумай? Канақс. Мана марама духтаро ҳамаи чӣ пайдо мекунед аз ин нуқтаи савдо. Бозори Корвон, бозори Корвон духтаро парковка саршавии бозор айко парковкара подвалаш экскалатор кати мефуроянд. Назди ҳамо экскалатор як магазин ай. Ҳамаи чӣ пайдо мекунед бо нархи дастрас. Омада наметонен, рақамашон ҳаст дар рӯи экран, муроҷиат кунед, доставкатон мекунанд.
анам хел органайзером мепирсанд бисёр марамад як нуқтаи савдо да будай қа калони хушрувай марамад бом қа ба қуввата ки ҳастанд ки оҳания я гирдош мана марамад касе да дар корай 50 сомон чанд намудуш будай духтарако марамад қадамаша интихоб мекунен доставкатон мекунен ана бадана ин намудуш ҳаст барои игрушка гирифтан ина беҳад хушру оригиналош духтаро сахтай материалош фасонай бо биён як борак аз наздик бинен нарх ҳамагӣ 50 сомон ин 90 сомон ино 50 сомонӣ марамад бозори корвон саршавии бозори корвон бинои парковка марҳамат инами экскалатор кати подвал мефроен як магазинанд духтаро ани хеле бешулко ҳастай духтаро диден чӣ хел фасона и чанд пулай и полкаям дорад полка дора ҳама чӣ дора диден чӣ хел хушру калон будай 200 сомон ина кадомеш дар корайтона ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ё ки дархост кунен доставкатон мекунанд духтарако нигоҳ кунед ма шумода як нуқтаи савдора тавсия метим собуное ки ҳама ҷода 8 сомон иҷода 5 сомон 6 сомон диден барои либосшӯвӣ хулоса каседа дар корай ин нуқтаи савдо аксия рафтестай ҳамаи чӣ доранд ҳамаи чишон нисбат ба бисёр ҷоҳо арзонай чӣ бижутерия чӣ косметика парфюмерия ҳар он чизе ки мехоҳем аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунем бозори корвон бинои парковка экскалатор кати духтарако мефроен як магазин ина мино 45 сомона SPF ай леки иҷода 25 сомон беҳад хушру нигоҳ кунен косметикаошонам бинен ҳамаи чӣ доранд и чи ай хушру набор ай ин набор чанд сомай ами шодкошам катишаш қа хушру 70 сомон духтарако чанд асветка дора мана марамад дар кортон боша муроҷиат кунен ина китобора диден ё чанда ина 70 сомон китоби чорқабата 5 ина бо 50 сомаш ҳастай хулоса биненда як бор умумӣ када нишон тим духтаро ина тамоми намуди шоно ҳастай 10 сомон духтарако умумӣ карда ма шумода нишон метиҳам кадомаша интихоб мекунен ина скриншот карда партоен нархош кати мефаҳмонанд ина ин намуд ҳамара мепурсанд ина 20 сомон спрей дезодорант спрей дар ҳақиқат ҳам борошон арзона як борак биёенда нархошона бинен ина ё чандан 20 сомон диден духтаро чӣ хел нарх дастур аст чӣ хел нарх хуб ҳатман биёен арзона тамоми намуди бижутерияи фасона аз анами нуқтаи савдо пайдо мекунем духтаро ҳамаш стайлнояи оригинал марамад комплектои хушру доштиянекем инаи балдуқошона бинен и балдуқо чандай 50 сомон оригиналан тамошо бинен нигоҳ кунен ҳама намуча доранд иша бинен чӣ хел хушру сиёҳ сафед намешавад духтаро кадом намуди бижутерияшона мегирен гарантия чанд сол 5 сол гарантиятон метиҳанд духтаракои азиз ина марамад хеле нарх ягон ҷода нестай лекин миним нуқтаи савдо да аксия сар додагиянд ҳамаи чизи стайлноя бо нархи арзон метонен харидорӣ кунен бозори корвон бинои парковка саршавии бозори корвон даянд духтарако экскалатор кати подвал мефроен як магазин мешава мана ҳамаи чӣ доранд назди ина диден аҷоибот парковка хулас беҳтарин варианто ҳамқа набори фасон ёфтам духтарои набора бинен ҳамаи чӣ дора бовар мекунен аз ёршик сар карда ба инаи нигоҳ кунен аҷоибота хушру ҳама намуд баночкаҳо барои зубнои шотка дора ина нигоҳ кунен чӣ дора диден духтарако барои жидки мила ҳама чӣ ҳастай хулоса инами набори калони хушру ҳамагӣ нархшон медонен чанд сом аксия рафтестай 200 сомон кардагиян оригинало боӣ ҳастай ку ҳама цветош ҳастай марамад бинависен доставкатон мекунанд агар ки омада битонен биёен аз наздик як борак тамошо кунен иҷа ёршикай иҷа сатилшай ана ино ҳастай инаи баночкаҳош ҳастай хулас набор 200 сомонай бозори корвон бинои парковка даян
Эскалатор. якум лестницаи эскалаторда якум магазин мешаванд подвалаш мефроянд якум магазин даянд духтаро иҷода бор бисёрай ҳамаи чӣ доранд ина аз бижутерия сар карда бижутерияи стальной ба сабатҳои хушрӯб сабатҳоро диден ина 250 сомон сабат ҳозирем хе дуруш пурри косметика 180 сомон кардагиянд учи жок ини хе набуракҳои фасон хулас чизе ки мебинен арзонай бовар кунен ина бо биёен хито нархошона муқоиса кунен акция рафтистай духтаро анам хел декоративни соатҳои хушруда нигоҳ кунен чихе фасонай 900 сомон буд акция рафтистай 650 сомон кардагиянд ина марамат касседа дар корай барои туҳфа бурданен барои хонатон гирифтанен ина 650 сомонӣ баъд медонен ина бижутерияшона бинен гӯшбороям қа хушрӯ доранд борошон ҳамаш борои стальной духтарако комплектакҳои фасон ба чудатоварои хушрӯ доранд ҳамаи чӣ меёбен аз ин нуқтаи савдо и чиай манае Ё попши қоқунак. аня диден духтаро попшиятона қоқ мекунен 120 сомон диден вайша аппаратака бинен чихе хушрӯ баданай сабатҳое ки 250 сомайку 180 сомон кардагиянд ҳамаи чӣ дора оригиналай борош бо ина бо падчинак аппарат дар корайку бисёриёда ина духтаро ё чанда 80 сомон хулоса тамоми намуди чудатовар аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас пайдо мекунен бори дигар бозори корвон парковка назди парковка эскалатор кати духтаро поён подвал мефроен якум магазин мешавад ина духтаро диден ина диден назди парковка яй диден ина мефроен духтаро якум магазин ба осонӣ пайдошон мекунен назди анами мағозаҳои мошина марамат тамоми намуди мисол парфюмерияу чудатовару ҳамаи чиро бо нархи арзон хоҳен биёен аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен